салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар Султони Кабир. Иҷа мо омадем ки анамиҷа толори мебели Хурусон ромада шумо да пешкаш кунем, нишон тием ки нархи наво да иҷа мебело чанд сумай, чӣ хелай. Бо мо бошед азизон, озима бо аз дохил нишон метиям. ана дӯстони азиз, бинед ана ин намуд сафед оина тумбучка дута баъд анавай шифонериш бо я намудуш бо дуюм намуд шабинед инами ранг шабинед чӣ хеле хушрӯ иям хеле тумбучка дора оина дораву шифонеришу инамиё ин мебило дӯстони азиз чандтакиҳо озима нишон метам. Ино нархошон 7000 сомонай бо арзон мешаванд. Дар охири ҳамин видеои ҳамиҷа ҳамин нуқтаи савдо ма шумода визиткара нишон метиҳам, номерора мемонам. Шумо да ҳамин соҳибкор занг занед, бо дар бораи нархи навои ҳамин намудо шумо гап занон кунед дӯстон. аз бо исмношам нишонтон метиҳам. ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. Масалан касое ки ай пеш туй доранд ё ки хонаи нав гирифтагиам, бояд мебелашон алиш кунанд. ана нигоҳ кунед. инаи рангшам бисёр хушрӯ, инаи фиолетовиша бинед. Шифонериш мада маъқул шид, купеай. Баъд ана болоша бинед, ай оинаш чизаш чӣ хеле хушрӯ ай. ина диванаш ранги фиолетовӣ. Ма корвонда ай ҳам фиолетовӣ сандуқам дида будам, сандуқҳои навбромад. Укати агар арӯсако бигиранд якҷоя кунанд ва пише хушрӯ меша барои хонаи арӯс. на фиолетовӣ кати чизои сафед. ин оинашай шабахай бо якҷоя мекунанд, пешниҳод мекунанд. ёям нархшон 7000 ай бо вай меша арзон меша. дӯстони азиз, истеҳсоли ҳамино ҳамаш истеҳсоли Тоҷикистон аю, тахтаоша аз дига ҷо овардагиянд. ана бо инаи намуд сафедша бинед, ширчоиша. ино аз ду тараф бо вай доштиянд, гирон мешидай, свет доштиянд, гирон мешанд. ана матрасоша назар кунед. шумо баъд бо метонед вақте амин харидорӣ ки кардед, метонед матрасҳои дилхоҳтона интихоб кунед, чӣ намуд матрасе ки мехоҳед ва катии якҷоя кардам мегиред. инаира бинед, шифонериш чӣ хеле хушрӯ, кати тумбучкош. ана вай зарде ки унауҷада ҳастай кунҷда, ай вай диванша наёфтум. фақат нигоҳ кунед, шифонериш кати тумбучкош. хеле хушрӯ. ози тарафошам бо нишонтон тиём бинед. аз ин тарафам бо дигар чизош ҳаст. ана иша бинед, инаи намуда хесиё сафед кардагиай. ина шифонеришу, тумбучкошу, оинаш. ҳамин шкафҳои купе беҳад нағзай, барое ки ҷора вай мекунад, ҷора эконом мекунад, чӣ хеле меган. ана бинед сиёҳай ин матрасаш. подписчикои азиз, хоҳишмандо метонед анами толори мебели Хурусон биёед. и дар дуюм ошёнаи дӯстони азиз, дуромада ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. инаи намуд бо сафедаш ҳастай. на қафода шифонериш, шифонери бо камакак дигатар будай. инаи оинаш. оз инаи суратора май пеш нишон метиҳам то наш. шумо метонед айноям интихоб кунед. ҳамиёра чӣ мекардиянд, месохтиянд, медодиянд. масалан бинед, не чанд намуди дигаш бо ҳастай. аммо харидоро метонед ки бо муроҷиат кунед. масалан бо суратошона равонтон мекунанд. интихоб кунед, ай наздик бинед. касое ки аз ватан дуранд, бо як чизи дигар ҳамин мебело, ҳамин спальни гарнитуро аз 5000 сомон боло будай. шумо ина
телефон кунед, пурсед, гап занед кадом намудаш чӣ хеле чанд сумай, бо масалан сураташона равонтон мекунанд. дӯстони азиз, шахсоне ки ҳами мебел харед, бинед чӣ хел фасонош биромада, ёра бинед аҷоибот. ҳар кас ба интихоби худаш метавона ҳамин чизора дархост кунад. ҳозир ман айси бо ай дуртар нишон метавам, бинед чӣ хел хушрӯ метава ин мебело пурратар бо метавоне айҷада тамошо кунед. дӯстони азиз, ира бинед вақте хонада мемонӣ, бо намуди хонара дигар хел мекуна, ҷои хоба аҷоибот мекуна хушрӯ. ина дӯстон, ина ӯ шахсое ки мехоҳед ки ҳам хеле мебел харидорӣ кунед, марҳамат тамошо кунед. ҳозир ман шумода пешниҳод мекунам ҳамун визиткара, ҳамун рақамҳои соҳибкора шумо интихоб кунед. ина марҳамат дӯстои азиз, ҳамин рақамҳоро гиред. касое ки вай мебел харидорӣ кардан мехоҳед, ҳамин рақамҳоро занг занед ба ҳамин соҳибкор, пурсед дар бораи дастафгош, пурсед дар бораи нархи навошу ва дигару дигарош. марҳамат. ҳозир мо мерем дигар тараф, бо дигар тараф дам боша нишонтон метиҳем иҷозат агар тиян. ана иҷада соҳибаш набудай и спальни гарнитур 10,000 сомон. бинед чӣ хел хушрӯ, ина ду тумбучкаш, шифонераш, ина и вайаш, диванаш бо оинаш дора. иҷа омадем дӯстон, ина баъзе подписчикҳо пурсида буданд. ина нигоҳ кунед 2400 сомон будай краватҳои ду этажа, истеҳсоли Тоҷикистон, маҳсулоти Тоҷикистон навистагай. тамошо кунед. ина и намудаш бо нархш дигар ёзи дигар тарафа нишон тиҳем, бо ира нархша аниқ нишон метавам тона чанд сумай чӣ хелай. ина и намуд ҳастай. аз сабабе ки ёзи барвақтай саҳари рӯзай бисёре аз савдогарошон нестанд. ҳамун чизе ки мисол нархш ҳаст, ҳамра ман сёмка карда пешниҳодтон кардистам. ина и намудша бинед деэтажара. ҳозир мебинем и чанд сумай. ина аҳамият бутед чӣ хелай нархош. и 3450 сомон будай. диде дӯстони азиз, ина инаш мутаассифона нестай нархаш. ба фикр меам ҳамун 3450 сомаша. бо ина иша ҳозир ман нишон метавам. и нархаш иам хушрӯ, и вайш хушрӯтарак нисбатан ба якумгира. и бо фасонош хушрӯ. и 3500 будай. бине тахтои чӯви дигар хел метава 3500 сомон. бо иҷадам ҳам хелиай, ҳамун ду этажояй, бози ай тараф бо ҳастай. ино ҳамин соҳибошон нестай, баъзешона нархошо навистагӣ ки нест. ҳамун сабабам хема сёмка кардаму нархи и худаш навистагӣ нест. навози пеша ай нишон додан вай дигар ҷо буд. ҳамин дохили ҳамин хуросонай ҳамая мебелое ки ман нишон додистам, дохили маркази савдои хуросонай, якум дуюм ошёнаҳош. ина шумо бинед. ина вайшам хушрӯ. афсус ки нархш нест, ман шумода нархи ира гуфтан наметавонам. касе хоҳишмандай марҳамат биёяд дуюм этаж. ина дӯстони азиз, ана иҷа бо як чанд намуди дигар спальни гарнитурро дидем. ино 10,000 сомонӣ. бинед, ина сафедша бинед чӣ хел хушрӯай. нархш 10,000 сомонӣ. и аллакай сеюм ошёнаи ҳамин маркази савдо даяй. ина и намудаш бо ҳастай. ишам 10,000 сомон. ишам шумо метавонед омада матрасша дигар гиред ба хости дили хутон. марҳамат. афсус ки
соҳибаш ки нест, визиткаҳошонам ҳам монда наметавонам иҷада, номерои телефон надоранд ҳозирашда. Фақат амин нархошон 10,000 сомон. сеюм ошёнаи маркази савдои Хӯросон. анаи аллакай мо чорум ошёна биромадем. Инаиё распродажа шидагӣ будай барои кухнӣ. нархошон 3000 сомонӣ. баъд озима шумода диванора нишон метиҳам. инҷа чанд намуд чизора распродажа навистагия соҳибошон нест, нархошам навистагӣ нест. бисёр чизора анаира бинед. И ваяй тройкаяй дта кресла якта диван распродажа шида будай 7000 сомон. ина марҳамат тамошо кунед. инаи диван креслоошай озяи пара бо нишон метам. анаи диванаш инаи намуд диван озиу тараф да бо ҳастай распродажа ман нишон метам. бинед тройкора 7000 сомон. анами сета чиз дта кресла якта диван. марҳамат касе мехоҳа чорум ошёнаи Султони Кабир маркази савдои Хӯросон. ина я намуди дигаш 7000 сомон. ишам бине и ранги дига и фасоншам дигатарай. иям ами дивану дта кресла. нархи распродажа кати 7000 сомонӣ. марҳамат омада тамошо кунеду ба хости дилтон гиред. ана дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба охир мерасад. то қадри имкон куҷоиро ки иҷозат доданд мо шумода видео карда мондем, нишон додем. ба касе писанд омад чунин видеоҳо бо нависеда комментарияҳо. ҳар як хоҳиши шуморо ман ба назар мегирам. ҳазор раҳмат ки бо мо ҳастед. лайкро низ фаромӯш накунед. дӯстони азиз рекламаҳои моро низ нагзаронед. то охир тамошо кунед.